Салом алейкум, бародарон, ҳама каса созен хубен. Ина мо қарор дорем дар аэропорти Жуковский. Насиб боша 1 соат пас, 1 соат пас гап парвоз Душанбе. Мо чанд пеш интересоват кардем билета ай канали ай ҳама чизо. Гуфтем ки ягон билети арзон гирем. Мутаассифона дидем ки чандин компанияҳо ай нархи давлатӣ қариб 3-4 ҳазор қимат гуфтанд. Ва мо як канал ёфтем, канали бародарони тоҷик ютубда. Ҳами ака чиста хали чизе ки нархи давлатиша ҳамроҳ шумода мақсад мегирам метия билета. Мо занадем дар ҳақиқат пурсидем, ака гуфт ки мо ҳами нархи давлатӣ билета мегирем метем. Шукри Аллоҳ мо бо нархи давлатӣ ака билетамонро гирифт дод бародарони тоҷик. Ина мо қарор дорем дар аэропорти Жуковский парвозмон мешавад. Гузаштем, ягон регистратсия намепурсанд, ягон милисо нестанд, проверка нестай. Фақат паспорт, миграсионка, дигар ягон чида анкор нестай. 23 кило багаж, 10 килои дигар рушной. Ягон кас шуморо намепурса барои документ. Шукри Аллоҳ, набуд ягон проверка. Мо пурсидем ҳаминҷа ҳамин рейсе ки мо оз бояд Тоҷикистон бурем. Ҳамин рейс қариб 40-45 нафар зиёд ин бачаҳо билет ҳамин ака гирифтагиранд. Сабабиш барои арзон фурӯхтанаш ҳама ҳамин гирифтаста. Одаи боварӣ ва чӣ гуфтанем, бо одами боварӣ ягон хали фребу чӣ неста. Мо гузаштем, раҳматш мегем. Будроем подписатсия кунем бародарони тоҷикда, номероша мемонад дар болои ҳамин видео. Занг бизанем, билети арзон гирем, тарафи Тоҷикистон ҳаракат кунем. Як бор дигар ҳамаатон ба худо салом алейкум.